Тухми мурға ки хӯрдак тухма? Тухми мара ки хӯрд? Ту хӯрдӣ? Чӣ да хӯрдӣ тухми мара? Кани очам ку? Ту хӯрдӣ тухма? Ана ки ма чӣ мехӯрам охи сари? Очам хӯрдак. Ту хӯрдӣ? Кай хӯрдӣ? Чӣ да хӯрдӣ? Барои чӣ хӯрдӣ охи? Ё, ба ман чӣ мехӯрам охи? Ина дига тухм намекунам, ина якта мекунам та 2 ҳафта якта мекунам. Ин хурӯзаи чие? Бира ки бипар, бира. Очам ку? Бозор да? Не, Кай рафт? дар хони бобо. Дар хони бобо? Кай мир, кай рафта? Кай миё? Намесам. Намеёзи. Бугу биё охи дар қат ки рафта? Хиз чоқа? А. А худ хӯрдӣ? Чӣ хӯрдӣ? Ту хӯрдӣ? А. Чанд та хӯрдӣ? Якта. Якта хӯрдӣ. Ини мара ту хӯрдӣ охи. Ира ки дод? Чира? Ира ки дод? Ки гирифтӣ ра? Я ҳамсоя гирифтӣ? Зур гирифтӣ А. неки, а? Ку мо бимонам чӣ хеле мешавем? Ина харгӯш буда. Ҳа? Зур буда неки, ина харгӯш буда, я? Ин хани чап. Ҳу, ман харгӯшҳоро биром мегӯям чӣ бутим, а? Кани ки очам гуфтӣ хони момам рафта ки. Биё, биё. Хона да ҳеч ка неста. Занаш чӣ? Зан ба хонаи очаш роҳӣ кардагиё. Очаш роҳӣ кардагӣ? Вайё. Яки наёя бо. Э, ту чо мекунӣ? Вай ирӯз намебиям, пага мебиям. Вайё, рафтем Рафтем, пеш то багардем. пеш. Даст ба қабр, даст ба қабр рафтем. Тез кун. Алло. Так ҷое отам? Надидиша? Не, дидамаш. Э. Э! Ин отам. Ку? Он омадаи сар қати ки вай? Э, аз ана кай қати? Пис, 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 пис. Бе ки вай мара бинам мегирифтам. Рафта? Не, оли. Рафта ки. Э, э. Оли би вай аз зана ки дига қати отам оли бим. Нигаҳ ки чӣ хелиш мега, ё чама дур дида. И хавша мекалози бесак ма брав. Ҷон, анаи хонаи ман. Марҳамат, то саҳар дар ихтиёри ту. Биё. Биё, биё. Марҳамат, хона биё. Ту кӣ? Ту кӣ дар хони ма чӣ кор мекунӣ ту кӣ? Иттилоъ? Чӣ? Ҳичи, ота? Э! Ма ба ҷой шидаи, ҳала ман тура гав мезанам ку, ҳоли гав мезанам ку. Гӯшпоротам тиллои? Э, ота! Э! И ба ҷой шидаи, ма ҳоли очама гав мезанам. Исфандиёр? Нигоҳ кун. И ба ҷой шидаи. Исфандиёр? И ба ҷой шидаи дар ҳамуҷе. Тиллои. Э, ота! И ба ҷой шидаи. Исфандиёр буро қапида биё. Оҳ. Раҳмат. Никим. Аки ягира бозӣ куда. Ана бачаҷони ма, и 50 сумара бигиру. Очада гап назан. Бира ака ай қафои бозӣ. Бира, бира. И хам қовтами сахте буди ки некем хитамави. Чӣ ба? Дина ҳамиша очам я мана ки бегона қити буд, я 100 сума дод. Рӯи ошиқи сиёҳ. Ак бо мо ошиқем, э бумре. Мур ба мур. Э, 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 додарҷон. Додарҷон. Э, додарак. Э, ягар, я овай чӣ? Э, апаҷон, чӣ гап шид, чӣ гап шид, Э, апа? намедонам, ҳамита хати гузаштум дар ҳамин замин тинық ховад. Э, бачаҳа. Соза. Э, намедонам, ку бин нафас каштисе? Э, ҳо каштисе ҳарчи. Э, дастуша кор фармон. Бечора. Вой! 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 Э, чӣ муҷ бурд, бурд, чӣ кор кард? Э, не, Ама зинда, дора, нафас дора, каштиса. Нафас кашидаста? Ҳо. Э, тинҷе. Бе. Э, ку я нафас ша букаш, э, я вай кине. Ба бе кино да дидаги ту ҳама хали бе ки зинда меша. Э, зинда, зинда, ишор ша, э, О, додар. ара, ара, бе лавош ҷунбид, лавош ҷунбид. Э, бардоша бечорара. Э, додарҷон, тинҷе чӣ гап шид? Намедонам. Марам нав омадам. Ин омадаастам, куҷо даӣ?